Ба ҳама мухлисон, ба ҳама бародароне, ки аз Тоҷикистон дур қарор доранд, хусусан барои бародарони ғариб. Имрӯз ман тасмим гирифтам, ки як рӯзи, як лаҳзае, ки ба ғайр аз санъаткорӣ ман боз чӣ корҳоро ба анҷом мерасонам, ба шумо пешкаш гардонам. Айни ҳол бошад, аз хона баромадам, аллакай аз пайи кор ҳастам. Чӣ коре ки амирӯз ба анҷом мерасонам, албатта, ба ҳамаи шумо пешкаш мегардонам. Зинда бошед, саломат бошед. Дастгирии шумо пешравии мо аст. Саломат бошед. Ҳоло бошад, ма, рости гап, падарма интизорум, чунки отам саҳар қатӣ мара гуфта буд, ки бачаҷон, каме акак барои зиндагии хона якду чӣ харид кардан дар кора. Ака, мо ҳозир ростӣ намедонам, падарам дар куҷо боша. Бароям хама интизор мешавам отама. Хай, инаи этажа мо зиндагӣ мекунем. Дар ин этаж камакак модари ма душворӣ мекашад. Барои панҷум этажда лифт надорем ку. Барои ҳамун ма каме какам боша, аз як ҷо як замин камака гирифтагим барои ба хотири модарам, чунки модарма дилаш ғам мета буромада фуромаданда. Барои ҳамун якду чӣ харид кардан дар кора. Ма отама интизорум. Ҳозир як отама занг занам, ку дар куҷо бошад. Хай, меомадагист. Шофёрмона занг занем, ки шофёри мо киҷо шид. Шофёри ванара занг занем. Там занг зада ку. Шофёрам намебардора, ягон кас гапа намегира амирӯз. Чӣ? Алло, Назло, алло, киҷо дорӣ, бача? Мойкада? Хай, аганоз ба пеш. Оҳо, майла, аганоз меом ба пеш. Алло, киҷо даем, дада? Хай, аганози ба пештона меом. Майлеш, ба пештона меом. Ассалому алайкум. Ана, ай ҳамон фурӯшанда бугӯ, ки именно ҳамуша бигира. Ассалому алайкум, акаҷон. Саломатӣ. Муборак шавад. Худо ҳама ба муассар шавад. Ҳама тараф куфри. Чӣ, дар касари замин меред? Саршам набоша, агар поёнша меорем. Дӯстои азизам, ки имрӯз мо як рӯзи ҳаёти Аҳлиддини Фахриддинро таъқиб мекунем ва мебинем, ки Аҳлиддини Фахриддин рӯзи худро чӣ гуна мегузаронад. Ман ин рӯзро махсусан барои шумо мухлисон пешкаш мегардонам, чунки шумо боварии комил дошта бошед, ана ҳамин навор дар сайти мо ана ки ҳаёти зиндагии худамро мехоҳам, ки мухлисони ма бидонанд. Имрӯз корҳои мо бениҳоят бисёр якаш шудем. Фаҳмидем, муборак шавад, гуфтан замин харидем. Раҳмат. Берем, заминам мебинем. Анами даводав я намо Бо мо бошед. Айним рости инами буд то инами пеш, инами фонтан ида хела обод кардан дар кора касбидӣ, дарахтҳои зиёдтиёро мегирӣ. Ха, дарахти тайёр қати замин ғалтида, ха, не севор хушрӯ. Ҳамира хонара ай исми ай? Не, хонара он ҳа, ай поён хонаҳои пастак зимистон мешавад, ҷа хонаи калон иҷа бояд бишавад, насиб, худо хоҳад. Хайна, мутам, агар ягон фармон бита, имрӯз коро иҷа шав буд мекунем. Не ки агар ягон кор набоша, ай пай эҷод мешавам. Барои як се-чорта суруд мондагӣ оли шумо рафтора нестам. Ин охи кор болои кор мондагӣ. Хай акаҷон, хай кораш чикор кунем охи дар хона як як худа да ҳам санъата пеш бурдан, ҳам кори зиндагиро кори осон нест охи. Як хай шукронаи Худованд мекунем, ки падар модарро ёрдам мекунем. Ин ҳамин замина барои падару модарам гирифтагиям. Иҷои на. О, боғ ай охи акаҷон. Акай Фахриддин, я иси биёин охи. Инҷо хеле меҳнат мекунӣ, акай Суфиддин, дарахтҳо зиёдтиро мегирӣ. Ино дарвоза бояд дар ин ҷо, ин ҷо куҷое бояд амирӯз интихоб кунад. Хай ҳозир отам худаш гап мезанад. Ту бо чӣ план дорӣ замин? Кори имрӯза чи айда да гане гап задем? Кори имрӯза ҳечи нест. Имрӯз ҳеч кор надорем. Фақат ҳамон мардак биёя, замина агар ҷудо кунад, ку ҷудо кунад, баъд бира мерем бозор. Роҳбар тахта мегирем. Ҳамин ҳамаҷо як 30 дона тахта гирифтам, тахта саракоф барои боло кардам. Ки опалубка мекунем, фундаментҳоро мерезем, буд мекунем, ку бо ҳамура болоша истифода мебарем. Мақсад ҳамин, тамом, дига ягон Чишам бисеккашам мегирӣ ки нест? Ин маълум нест, ин маълум нест, вақте худаш биёяд рӯзи ҷумъа. Таши гап задан мумкин аст. Бира гап мезанем, агар бумона мебуна, намона ҳеҷ гап небояд. Не ки бумона, неми поёш бисёр поёи хубанд, лекин худаш чанд тар. Бисетка ҷои зура, ҷои Не, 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 ин бисетка и ҷогира. Гирда чоркинҷа боша, як кинҷа ҷо мекунӣ. Ин гирда эра ма дар Замине ки омадӣ бисёртар дар берун мешинӣ, дурун наме. Ту бира дар берун биши. Мара дар хона, дар хона дар тай кондиционер бишинам. Чикор фаҳмидӣ? Ман намехел. Хай набоша, имрӯз чӣ кор набоша, ма агане корои Дубайду сусума дидам гирм. Хай мерам, ман қатит мехоҳам. Хай бои хуб агане. Хафа накун хон. Мухлисои азиз, ин кас падари ма санъаткора. Дар санъат дар чанд барнома гуфта будам, ки падарам мара кӯмак мекунад дар ҷодаи санъат. Чӣ хел суруд хондан дар кора. Хай Дар кор боша мехонам барои шумо. Бифаҳмем ки ман чӣ хел мехонам. Не ки ман ба даруни дил мехонам, барои оилаи худам мехонам. Раҳмат, ина. Оилаи ма, фарзандом. Ман миннатдор аюем ки имрӯз хел фарзанд дорам. Хай ки ин хел оилаи тинҷа дига дар ягон ҷо намебинед шумо. Зинда бошед. Шукрона. Шукр мекунам ай Худованд, ай ҳамаш шукрона мекунам. Мерем набоша. Добре. Бохтар мерем. Ай кай. Хайра мухлисои азиз, ҳозир дар бораи замин гап задем. Ҳамроҳи падарам. Ана ки ҳозир тасмим гирифтам, ки пеши навозандаам бирам барои кор кардани мусиқиҳои зинда барои тӯи маърака. Ҳамроҳ рӯз пӯзша бояд маслиҳат кунем, ҳатто навозанда нигоҳ мошина бошад. Маслиҳат кунем, ҳар рӯз кор кардан дар кора. Зинда бошем, бо мо бошем, саломат бошем. Ҳозир пеши навозандаи ма мерем, бохай дар оҷа бо гап мезанем, маълумтар мешавад. Саломат бошем. Айне кас Назло додарҷони ма. Уже муддати як чанд сар қадима кор кардеса ин шафёр ма додарай. Ранги оилаи хумонай. Ина қасри фарҳанги ноҳияи Кушониён. Ман фақат мегам Хай барои мухлисо амирӯз нашрро гирифтем, ки ҳаёти худ ба хайр аст санъаткорӣ. Бо чӣ коро дорам мекунам. Барои ҳамун имрӯз ҳамин саҳар айхо хестам, баромадам, ана фақат кор ҳамия. Ҳамуро акаҷон як рашакора бигирем, ягон 2-3 рӯз баъд хона дам асад базмои хеле барои хона сурудои нав нав тайёр кунем ака. Иншоллоҳ Раҳмон ҳама чи тайёрай доимо. Мо иншоллоҳ ин замони кора ҳатман Бо ман ҳама вақт омодаем. Омодаем, бояд тайёр. Озод гап занем. Ин барномаи мо да чӣ хеле дар ҳаёт гап мезанем? Гап занем. Гапҳои хона меояд, агар кӯтоҳ кардӣ накардӣ, ҳана мешавад бояд гап занем. Мухлисо, пас аз як 2-3 рӯз баъд камакак коро сабук шава, инаме яка қатӣ кор мекунем. Ҳар рӯз мусиқиҳои зинда барои шумо пешкаш мекунем. Ҳар як кормона, ҳар як сурудои нава. Зинда бошед, саломат бошед. Даруни ҳамун замини боғ ба. Боғе ки дидед. Худо хоҳад обод шава, ана уҷада баъд тайёра баъд уҷа мебинем. Унҷа бо дигар. Подписаться кунед, обуна шавед. Зинда бошед, саломат бошед. Имзо монед, обуна шавед. Подписаться накунед, имзо монед, обуна шавед. Мад киҷо даӣ? Назаралиҷон, ма ози пеши диём ду та суруди навай амура биспорум табра. Хай, ма рах даем, агар не омадестам. Кия қатӣ ку? Шид, агар ина ма рах даем омадестам, аму сурудора биспорум. Ҳозир мерем асбоб мехарем. Бояд ҳама чиз ай худмон боша, барое ки дар зиндагӣ дар коре. Хай, шид, агар не ози ма бачаҳоро хатсон равон мекунем, агар чие ки дар кора мегирам, мо бурем як дута аранжировкаи амура пайш бишем, агар не. Малиш, малиш. Ҳами ту коре кардеси, медонам ки дар ҳаёт ман ҳами ҳавасира мехӯрдум, орзу доштум. Орзуи мара кардести, ман дигар айти чӣ талаб кунам? Раҳмат. Ман ҳам даъварот ҳастам. Дуои ман ҳама вақт қатита аст. Раҳмат. Баракат ба касбу кор. Хеле ози хона назаралишон мерем, иншоалло маслиҳати сурудоро мекунем. Бо айпаи дигар коро мешавем. Акай Супидин, ба фикрам шеър нависондан дар корай. Хай, мерем, иншоалло. Шеъри ки боша? Ки боша? Фараҳ Ганҷина. Ганҷина Ганҷина. Хай, мо ба ғайр аз сарояндагӣ боз ҳунари шоирӣ ҳам дорем, оҳангсозӣ ҳам дорем. Боз мерем гӯш мекунем, иншоалло. Ин корам хуб мекунем. Бо як чизем ки барои зиндагӣ мешавад. Саломат бошед. Ман аввал шинос кунам. Мухлисои азиз, ин кас бародари мо, ҳамкори мо, якҷоя кор мекунем. Аранжировщики мо ҳамин кас ҳаем, бародар. Мо ҳама қатъи ҳамкорӣ дорем, ака бисёртар қатъи бародар ҳамкорӣ дорем. Як ду суруди нав овардагием, ака. Назарали номи ин кас, номи бародар. Ҳама мешиносам, медонам. Пас кард ё баланд? Ним то пас кардам. Баланд кунем, бу баланди бад мешавад. Ба овоз додани духтарӣ мешавад. Аши. Ёза кадом тараниза? Фа диез. Таранизо тай палатинса да, назар бозӣ накун, бо дилам бозӣ накун, назар бозӣ накун, бо дилам бозӣ накун. Ҳе, ла лай ла лай лай ла ла лай ла лай ла лай ла ла лай ла лай лай ла ла лай ла лай ла лай ла ла лай ла лай лай ла ла лай ла лай ла ла лай ла лай лай ла ла лай ла лай ла лай ла ла лай ла лай лай ла ла лай ла лай ла лай ла ла лай ла лай лай ла ла лай ла лай ла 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 лай ла лай ла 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 лай ла ла лай ла лай ла ла лай ла лай ла лай ла. Хай, мусиқӣ ба Дугре. Бозӣ накун, бо дилам бозӣ накун. Дастон хайрат гирифти, а? Хайрияти. Качкора шуд Назарали? А? Хабар гирифти, чӣ буромада? Заминат бекора кӯй бача. Ман хабар гирифтам рӯз ҳақиқат чӣ кардаги. Мо инҷо кашкшонем, бо дар замини чӣ дорем? Мерем акай Супидин. Нафси ми. Бо кори дигара ба анҷом расонем. Ҳале Назарҷон. Маҳале. Акай короша. Ма. Кор таби, кора накш ҷугор. Майл хейр. Маҳале. Назарбозӣ нак, фақат дар анҷом кар. Ман шумо да як савол доштам. Гап. Барое ки то хонатра зиқ нашем бирем. Шумо ба ғайр аз муаллим будантон бо ҳам шоирӣ мекунем, барандагӣ мекунем. Ман аз ҷиҳати муаллимӣ шумо да як савол бутам. Майлш. Ҳами ина гектар мешава, а? Хоб. Масад як гектар. Баъд як гектар бо дар ҳамин ҳисоб бо чия номаш чия мура? Ахиллес. Ахиллес чӣ хела яки Ахиллес? Охи гектар қати Ахиллес ай Не ку. гектар ман замина яъне ки дар назар дорум. Бо Баъди гектару як гектар сотиқ. Хато кардӣ акаҷон, ту муаллими хато На. мекунӣ. Баъди гектар бо сотиқай. Бо сотиқа. Чихе бугӯ? Масад як гектару 60 сотиқ, як гектару 20 сотиқ. Бо мегзара баъди сотиқ бо гектар меяд. Гектар. Дига тамом гектар сотиқ, гектар сотиқ, дига ягон чи нест. Ма хиёл кардам баъд гектар Ахиллес ай. Ахиллес кино даи. Кино даи. Ба мо ам кино чӣ кам буд дорим? Масад ина Да Тоҷикистон. заминора шудгор кардиси. 7% а хушкӣ дора, а? 7%. Анака ай ҳаму 1% чанд гектар мешавад? Намедонам рохе. Ора олимои географияра пурсидан дар кор. Ман забон чӣ? Фикр кардам ту медонӣ ам ёро. Мара ай исми хос, ай исми ҷинс бипурс. Бо ҷинси нарнури дардагӣ набошад. Ҳозир ҳамин мошина ҳама исмои ҷинсиш даге, а? Не, исми хос шудаги. Чӣ ака ку амира исбот кун? Ина Аҳлидин. Ина Нарзило, исми хос. Ина наворбардори муҳтарам Бобоҷон, исми хос. Исми калон, и бобо кишид калон мешавад. Не, исми хос мешавад. Исми ҷинсаш мисол одам. Ба мо чӣ кия агар инҷа шитаги мози? Исми хос. Исми хос чи як омада бифаҳм? Э, ҳама то биё ай сар ба синфи як бихон, ай алифбо. Исми хос ҳамада бифаҳмон ака? Ман медонам бо айданта бишав. Номи одамҳо, номи шаҳрҳо, номи деҳаҳо. Одам худаш исми ҷинсай. Одам Ном кишид номаш исми кишид, хос исми мешавад. хос. Ба ҳарфи калон нависта. Барвақт ҳамира намегӯм ман хатра савол ҷавоб. Ина барвақт. Барвақт. Барвақт номи одам намешава, а? Мешавад. Чоршанбе шиданда чӣ намешавад? Барвақт. Ина хона якай Супидина сари поворот шуда расидем ина. Азиз, мо хона якай Супидин омадаем. Якай Супидин миёна зиндагӣ мекунад, ранги мо. Ина айпай шеро Дизел меяд, дизел. Акай Супидин тайёри айру ина уҷа чекои свети акай Супидин омадагия ина Супидини Сатор. Хайна мо айниҳол хона акай Супидинда қарор дорем. Ина бечора бо тайёрӣ дида ранге ки фаҳмидагие ки мо меоем. Мо гуфтем мо бехотир меоем. Ман бехотир пасени тайёрем. Ина айпаи шеро мешем як гап мекунем. Акай Супидин ташкили бениҳоят хуб, ҳама нозу неъмат ҳаст, лекин як хоҳиш дорам ака. Я ду та нун намеёри қасам бихӯрем ҷабора. Я ду нун биёр қасам бихӯрем бобо. Ҳамаи чи ҳаст ина бинем, тамоми ҳамаи чи ҳаст, лекин нун нест. Мухлисои азиз, дар зиндагӣ хай каме каме шӯхӣ мекунем, бешӯхиам намешавад. Бешӯхӣ ки бешӯхӣ намешавад. Ана камкам ҳазр шӯхӣ мекунем, мақсади ҳамаш дар ҳаёт ҳама инсон шӯхӣ мекунад. Бешӯхӣ ягон зиндагӣ маънӣ надорад. Барои ҳамин ин шеъри акай Супидин нависонда меҳнат карда. Вақте шеъри акай Супидин менависонад, ба тарзи ба оҳанг даровардан ман кӯмакш мекунам ин бародара. Барои ҳамин ин шеъри Ганҷинабону будае. Хай диктофон қати хушрӯ аз сар ҳамин шеъри нависондагиша камакак дигаргуна кардам дар кора. Ту эй дилҷӯ камон абрӯ хоҳиш дорам хатоӣ накун. Роза дидӣ камакак охеш? Короче, Муҳаммадҷон, ҳозир ма ира ай саракат суханоша, чизе ки ҳаст, ку яка ҷои зиёдиша туғрӣ мекунем, канта мекунем. Короче, айрӯи канта, айрӯи кантай кадаги ма чира аранжировкара бикунем, агане. Майли, хай, корота биагане, бекантай ма аранжировка накунем, бо меҳната барбод натем. Майли, майли. Ғайр аз ту ман ёре надорам, шабу рӯз ман, шабу рӯз ман, шабу рӯз ту, шабу рӯзу рӯзу шабҳо ман интизорам, рӯзу шабҳо ман интизорам, рӯзу шабҳо ман интизорам. Дили мо бо якдигар шуд пайваста. Ҷойда дига менасем. Ҷони ман, ором бош, дӯстат медорам. Ҷони ман, ту ором бош, дӯстат медорам. Ягон хел дига ту мақсад спокойный дар ҳамунҷа, мақсад дар дилаш боша, ки ман ҳеҷ вақт тура намепартом. Маҳдӣ. Мустафо кия? Ин бачаи худ ту ҷа, Маҳдӣ, ҷа биҷа, ҷа биё, биши, я дуо кун, я дуо кун, дуои дастархон кун. شکرانه نعمت، دفع بلا و زحمت، به ما حلالی تا این بحر خاکننده رحمت تا برکت در این خونه نظر خدمتکن یبرز نفس. الله اکبر. Аллоҳу акбар. Оминша накардӣ ку? آمین، الله. Ана ки хел буда берда музики. Ира омин ка, ҷавобаш метиҳем. Дуо мекунам шуд. Кан шаб занам. Чайхта аказ. Намедонам. Мона неста ки. Не, ба чайхта, серьёзно. Намедонам. Ира яла диктофон кардан дар кораи акай Суфидин. Диктофони телефонта чӣ кар? Тарзи хонданша, ки барои ки гум накунем. Дилам бо туст, асири туст, ғам дар дилам ҷо макун. Ту эй дилҷон, камон абрӯ, хоҳиш дорам, хатое накун. Ту эй дилҷон, камон абрӯ, хоҳиш дорам, хатое накун. Ғайр аз ту ман ёре надорам, рӯзу шабҳо ман интизорам. Ғайр аз ту ман ёре надорам, рӯзу шабҳо ман интизорам. Хомӯшу бесадо бидон, дар фарёди ту ҳаст. Ту ҳастӣ ҷони ман, ба дил дармони ман. Накунӣ ки рӯзе хиёнат, ёри ман. Туро ман интизор бо ду чашмони чор. Фаромӯшам макун, дили ман беқарор. Короче, тарзи равиши оҳангаш ҳам хе мерава. Суханоша хай адуҷоша як кам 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 хато кардем, дига ҳамаш 100%. Хай, бародаро, хоҳаро, модарои азиз, касоне ки мақсад моро дар шабакаи интернетӣ мебинанд, инчунин бародарои ғариб да ай бародаро, мақсад аз ғарибӣ ҳам боша, лекин мо кӯшиш мекунем, ки ҳар гуна видеоҳои ҷолибу ҷолибтар барои ба ё пешкаш кунем, ки ҳеҷ гоҳ ғарибиро ҳис накунанд. Ана мо ҳамроҳи акай Супидин, чӣ хеле ки ваъда карда будем, акай Супидин, ина шеърора буд кардем, и кормон буд шид. Ҳамира ба қайд гирифтем, ки як акай Рустам, Рустам Саймуродов, устоди азиза, як бор занг мезанам, барое ки якчанд қа пеш як дута суруд супорида будам. Агарам моро буд карда боша, беҳад беҳад хуб, не ки хай будам накарда боша, иншоалло интизор мешем. Ҳозир ман акай Рустама занг мезанам. Агар дар Қурғонтепа боша. Мақсад ки мо мерем наздаш, бо корубори усунам бо мебинем ябора. Акай Рустам. Алло, салом алейкум, акаҷон. Ака Рустам, созен, хубен? Мешава, шумо созен, хубен? Акаҷон, шумо кадом тараф буда, ака? А, шумо Душанбеда, ака? А, Қурғанда мешиден, гуфтум як бор мерафтум пешном ки хай. Чӣ кор карден, акаҷон, оли сар накарден суруда, ака? А, барои ки ҳами шуморо нигоҳ дорум да суруди ошиқи аку ба ҳамаи дихтон мешам, ака. О, хай буд карден агане ба ма дар бор алоқа да буроен, акаҷон, майлаш? Шид, гап нест, акаҷон. Мо гуфтем, ака, Қурғанда мешиден, як бор пештон мерафтем ки хай набуден, ҳеҷ гап надора, бо ягон кори дига ман мебинам, ака. Майлаш, акаҷон, саломат бошед. Душанбе набуда? Ина, мухлисои азиз, э акамон мега 2 рӯз баъд суруди нави ошиқӣ, иншоалло суруди хубай пешкаши мо мегардад. Хай, ака, 2 рӯз интизор мешем, кор ҳамин хела. Баъд ман ба ҳамаи шумо гуфтанӣ ҳастам, ки ба ғайр аз сарояндагӣ ман дар хона бо чанд вазифаи дига, чанд кори дигарро иҷро мекунам. Масалан, зиндагии хонара миннат нашавад, лекин ман фахр мекунам, ки падару модарма ман кӯмак мекунам. Ана шукронаи давлати обод мекунем, ки чунин давлат дорем, шукронаи ҷаноби олӣ мекунем, ки моро ҷавононро ин қадар дастгирӣ мекунанд барои санъат. Мо озодона ина шеър менависем, масалан, дар телевизионҳо баромад мекунем, мо шукрона мекунем ҳама вақт. Зинда бошем, бо мо бошем, аётон набурояд, поёнро подписаться кунем. Мо кӯшиш мекунем, ки барои шумо видеоҳои ҳаҷвиам пешкаш кунем. Ман ай просмотру ай подписаться нигоҳ мекунам. Чанд қа шумо подписатсияву просмотри маро бисёр карден, ҳамон қадар ман гуфтам ку дастгирии шумо пешравии мо аст. Зинда бошен, саломат бошен, бо канали Аҳлиддини Фахриддин бошен. Мухлисои азиз, ҳар як вақтро мо ғанимат мешуморем. Ина як муддати як ҳафта мешавад, гурдон дар кадиста. Аз сабабе ки корҳо бисёрай, ҳам кори эҷодӣ, ҳам корҳои хона, ман вақт намеомам як бор пеши духтур бирам. Мо иҷа духтури хуб акай Анварҷон дорем, ҳам санъаткорай, ҳам болои духтур кор мекунад. Ҳозир мо акай Анварда занг бизанем, ку ба мо чӣ тавсия медода бошад. Саломатӣ аввалин дараҷа, саломатиро ҳама вақт нигоҳ кардан накоред. Саломатӣ набоша, ай ки ҷо кор мешавад. Алло, салому алейкум, акаҷон. Созен, акай Анвар? Мешава, акай Анварҷон, ам муддати як ҳафта мешава, ам гурдои ма кам кам ғам додисаям. Ура гуфтум, ку чӣ сабаб дода бошам, ака? Ман гуфтум, агар чӣ мешид, меомадам, як узӣ мекардем, ака, як бор ягон дору менавистем. Ман ина пеши қариби корхонатон даем, ака. Майлиш, майл, акаҷон, ҳазор раҳмат, озимё, майл, майл, ака. Салому алейкум. Созен, акаҷон, саломатиё хуб? Мухлисои азиз, ин кас бародари мо акай Анварҷон. Ин ҳам санъаткорай, ба ғайр аз санъаткор буданаш, бо ин ахай табиб. Табиб ҳастай. Барои ҳамин чӣ хеле ки гуфтем, вақтро беҳуда сарф намекунем. Ҳамин рӯз камакак вақт ёфтем, як гурдора узӣ кардан накора, акаҷон. Як се рӯз шида ғам мета гурдоҳо ку. Дигар соз, акаҷон? Духтарча чӣ хеле, духтарча? Соза, соза, акаҷон. Соз. Раҳмат, раҳмат. Се рӯз шида ин гурдоҳо ғам мета. Намакадай? Ба худо. Ҳамин хелнома талчи мегӯяд, ки ин тараф зиёд ғам метард. О, акай, нами ай дастаи кора ку, ака. Кундаки даст даст мешад мекаш. Короче, намакои беҳад зиёдай. Аҳа. Чашкараш нагирад. Як тараф дар куна, усунда мезана, ҳа, кадар. Охир, акаҷон, кор ису байд ису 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 мекунем дигар. Саломатӣ, эҳтиёт кун. Хӯраданӣ бихӯ, ягон алафӣ. Мақсад лава. Ҳамура бинависен, хитон ягон лечение лёгкий, як ака. Не, алафӣ, ягон намуди алафӣ чӣ нами, мисол, алафӣ дори, мехӯрӣ? Ҳечи надорум, ака, бинависен, бигирем. Чӣ кунем, чӣ масабети? Боз бисак. Чӣ? Таблетка? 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 Нитроксалин таблетка чандтагӣ? Боз беш. Ина, мухлисои азиз, ростӣ камака Муродаи надид? зиёд буд, аз сабабе ки сари вақт наёмадем, ба дохил муроҷиат накардем. Ина, гурдо камакак намаку чӣ пайдо кард. Иншоалло, лечение мекунем. Санъат ҳама вақт аз сидқи дил дӯст доштан дар барои ҳамин лечение мекунем, бо кора давом медиҳем. Зинда бошед. Абдуҷон, нитроксалин як таблеткаи ду бор саҳар бегаҳ мехӯри баъди хӯрок 6 рӯз, фураданин як таблеткаи ду бор ана баъди хӯрок 6 рӯз, ношпа як таблетка як бор мехӯри. Масалан, дар кишвар на шавда рӯза мегӯяд, ду қана мефаҳмида, шавда мехӯри, что дар ношпа як таблеткаи як бор, короче, ана як бор мехӯри баъди хӯрок, ирам шавда. Ами 3 рӯз баса, юра 6 рӯз нахӯри. Ӯ дута 6 рӯз хӯрида, ами 3 рӯз хӯр, баса. Тамом, ака? Бале, тамом. Мерем заодно, ман мерам, кор тамом шуд. Ханде мерем, акаҷон. Хеле, бис яҷа мебурем. Бис яҷа мебурем. Береда нигоҳтон кунем, ака. Бародарои азиз, мухлисои меҳрубон, чӣ хеле ки шумо ина ҷоя шоҳид будем, пеши акаи Анвар рафтам, гуфтам, ки гурдо намак дорад бисёр. Барои ҳамин ба ман ина доруҳоро тавсия доданд, ки агар вақтам наёфтӣ, ҳам доруҳоро ҳамроҳ бигардон, бихӯр. Ана, мо вақта ғанимат мешуморем. Ҷа як бародари мо, Шералӣ Сафаров, ки вай дар ноҳияи Қабодиён раиси фарҳанг, бемор, дар беморхонаи Қараболо ҳолаташ беҳад вазбин буда. Як бародар хабар мегирем, бо беҳад беҳад хуб мешавад. Одамро мегӯянд, ку дар рӯзи вазбинӣ, дар рӯзи бемориш бояд хабар бигирӣ. Ту ижданара хафа намешавад, не ки ҳамин рӯзи бемориш хабарш гирифтӣ, ай замин то осмон миннатдор мешавад. Барои ҳамин ҳозир мо анам бародара мерем, хабар мегирем. Хай, зинда бошем, барои дастгиритон ҳамроҳи ман буден ҳамин рӯз, бародаро. Назорҷон, саломат бошӣ. Саросима ҳай накунӣ, ягон ҷо намепарем. Чӣ мегӯӣ, сев, ягон ҳамеваки бигир, ҳар кадомш бигир. Сев бигир. Хоб, 30 сом, 39 сом, 46 сом. Хайр, саломат бошед. Инак, дӯстони азиз, мо барои хабаргирии Шералӣ Сафаров, санъаткор, меравем дар беморхонаи Қараболои шаҳри Бохтар, бистарӣ шудагия. Ина, мухлисо, ҳозир акаи Ҷамшеда занг занем, ку дар кадом корпусаш, дар киҷош бошад. Алло, усто. Ҳамо гуфтагитон агар не бигем ба поёна буфурой акаҷон, ҳамо акара акай Зокир буд гуфтем ку. Лаба. Се 545 ҳазор. 93 503 4000. Майлиш ку занг бизанем ша устод. Диге занг бизан. Алло. Салом алейкум. Мо ҳами акаи Шералиро хабаргирӣ омадем, кадом отделенида боша? Хати Албинев. Ҷои касалӣ чи? Касалиҳои дилда. Вообще ма нест. Чилидиш надорем. Хай бародаро, устодои санъатам, акай Зокирҷон. Хай худованд шабои чӣ устод инсон мешавад. Не, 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 ман наметавонам, агар барои ӯ муҳим ӯ хабар зинда бошад, саломат бошад. Мухлисои азиз, имрӯзи устода хабар гирифтем. Хай ҳолаташ камакак дар чӣ вазъе қарор дорад. Ман аз шӯъбаи эҳёгарӣ оварда будам, барои ҳамин иҷозат надоданд, ки мо ба назди ӯ дароему ӯро аз наздик хабар гирем. Хай худованд шифои комил. Шифои комил тиҳад. Аллоҳу акбар. Ҳозир пеши Иnomҷон рафтисем. Ба студияи сабти овоз. Сабти овоз Курган Про. Ҳозир бирем Иnomҷонро меёфта бошем, намеёфта бошем. Ҳозир хай медорем, мебинем ку Иnomҷон кор дорад. Хай корам дошта бошад, ба фикрам кори моро бояд дур кардаги бошад. Биё. Иnomҷон Ахмед. Сабти овози Иnomҷон. Иnomҷон ҳами хана бинем, бо дардуруш бо ҳами хайр. Ина додараки мо Иnomҷон, додари мо ай сабти овоз ҳами додараки мо пеш мебарад. Зинда бошӣ. Ҳамара ман мондум ку Азбек ҳам мебарад. Ина Азбек ҳам пеш мебарад, не ки дар ҷа шитаги озӣ. Беҳтарин, беҳтарин. Ин Назаралӣ ба ғайр аз аранжировка бо сурудам мехона. Кам-кам не, бисёр бисёр мехона. Тӯлам доред. Иnomҷон, ҳамо суруди ватан кардааст. Ҳамо чӣ шида? Тайёра, э гап нест. Ҳала меша фикр накун Иnomҷон. Як бор амура гӯш мекардем. Баъд бахшиш Назарҷон. 100%. Мия бори аз суруда гӯш кунем. Ҳама гӯш кунем, баъд бо ягон хатогӣ боша мегем, да? Ака ба гуфти худм созак. Як суруди ватан хонда будем, Иномҷон бояд овозша тайёр карда бошад. نسل آریان موزاده وطن تن وطن سپر شوه ما با هم وطن بهر میلت بهر آبادی شوه ما یک تن ای وطن ما با هم تن به تن میکنیم این وطن چون چمن ای وطن ای وطن ای وطن جان من جان من جان من. ملتی با ننگ ما محافظی وطن تاجیک ما جان فدا بهر این وطن راهی ما برای تو تنها بادیست در جهان بلند شود پرچم وطن ننگ و ناموس ما توی تو ای وطن ای وطن ای وطن ما با هم تن به تن. Хай, Иномҷон, суруда гӯш кардем, қабула дударҷон. Ягон камти суст боша хай. Не, 100%. Мо иншолло айпай клипш мешем, ака насиб худо хоҳад. И суруд дар бораи ватан мерава, иншолло пешкаши шумо бо тарзи навори ҳозиразамон иншолло пешкаштон мегардонем. Чуноне ки дидем, дӯстони азиз, мухлисони Аҳлиддини Фахриддин, суруди нави мо дар бораи ватан аллакай тайёр аст. Мо дар оянда аз пайи ба навор гирифтани клипш мешавем. Ба ҳамин рӯзи мо ба охир мерасад. Аҳлиддин, зинда бошен, саломат бошен. Фаромӯш накунед, дар портали Аҳлиддини Фахриддин обуна шавед ва ҳамавақт мо видеоҳои нав ба нав баҳри шумо омода месозем. Зинда бошем, саломат бошем.